Гар бар сари нафси худ амирӣ, мардӣ. Бар кӯру кар ар нуқта нагирӣ, мардӣ. Мардӣ набуд фитода ро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ, мардӣ. Бирав, зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри дафъи ҳаводис туро ба кор ояд. Ҳар ки наомӯхт аз гузашти рӯзгор, низ наомӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. Ин ҷаҳонро нигар ба чашми хирад, на бад-он чашм к-андар ӯ нигарӣ. Ҳамчу дарёст ваз некӯкорӣ, киштие соз то бад-он гузарӣ. Ба чашми дилат дид бояд ҷаҳон, ки чашми сари ту набинад ниҳон. Бад-ин ошкорат бибин ошкор, ниҳонат ро бар ниҳон гумор. Эй дареғо, эй дареғо, ки хирадманд ро бошад фарзанд хирадманд не. Варчи адаб дорад-у дониш падар, ҳосили мерос ба фарзанд не.